حمد و سنا به پروردگار و درودی به پایان به پیامبر آخر زمان محمد ابن عبدالله علیه السلام و السلام و آل و اصحابشان اما بعد و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته درس شانزده هم با ایمان و تصدیق و با تسلیم شدن به مراد و مقصود الله تعالی میگویم امان و پروردگار ابراهیم علیه السلام را دوست گرفت و با موسی علیه السلام سخن کرده است. در حقیقت، الله سبحانه و تعالی ابراهیم علیه السلام را دوست گرفته بود. چطوری که در قرآن فرمیده است و گرفت الله ابراهیم را دوست. سوره نیسا آیتی 125 بنابراین، او را بنده مقرب و منتخب و برگزیده خود قرار داد. ва ӯро манзалату мақомерасонд ки ҷуз паёмбарамон мҳаммад с вм дигар ҳеҷ паёмбаре ба он нарасида буд ҳамчунин алло таала ба мусо лайи салом сухани ҳақиқӣ дорои ҳарфу овоз гуфт зеро ояти зерин ин матлабро таъид мекунад алло таола дар сураи нисоояти шчр фармуд ва аллоҳ бо мусо бо таври ошкор ва равшан сухан гуфт дар ин оят мастери таклиман ки дар охири он омада ҳамин матлабро тавзеҳ ва равшан менамояд ки мақсад аз сухан ҳамон каломи ҳақиқиест ки дорои ҳарфҳо ва овоз ва кайфияте ки алло субҳанаҳу ватаоло лоиқу сазовор аст мебошад на ончи ки баъзе гумроҳон гумон бурда сифати каломи парвардигорро инкор карданд аз ҳамин ҷиҳат мо ба тамоми сифоти илоҳӣ тибқи ҳадисҳои дар ин боб омада ва бидуни ин кор ва таъвили сифот имон оварда онҳоро тасдиқ менамоем ва бо муроду мақсади парвардигор ва расулаш аз сифатҳои зикр намудаашон сару таслим фуруд меорем пнҷои сеҳм ва ба фариштагон ва паёнбарон ва китобҳое ки бар онҳо нозил карда шуд имон меорем ва гувоҳӣ медиҳем ки ҳама паёмбарон ҳақ ҳастанд яъне ба фириштагон ки махлуқоти нуронӣ бузургу болдор ҳастанд ба тариқи умум ва ба тариқи муфассал чун ҷибрил микоил исрофил мункару накир кироман котибин имон меоварем ва ҳамчунин ба паёнбароне алло субҳанау ватаола онҳоро аз миёни мардум ихтиёр кардааст хоҳ номашон дар қуръон ваё дар ҳадис мушаххас омада бошад ва ё не имон меорем чӣ тавре ки аллоҳ субҳанаҳу ватаоло дар қуръон мефармояд ва фиристондем расулоне шарҳи ҳоли онҳо аз пеш ба шумо ҳикоят кардем ва онҳое ки бар ту ҳикоят накардем ва ба китобҳое ки аллоҳ таоло бар расулонаш фуруд овардааст хоҳ онҳоро мушаххас бидонем чун таврот инҷил забур қуръон ва суҳуфи иброҳим ва мушаххас надонем имон меоварем ки ҳама паёмбарон ҳаққанд ва дар роҳи рост буданд ва воқеан онҳо паёмҳои илоҳиро бе ягон тақсиру кӯтоҳӣ ба мардум расондаанд миёни ҳеҷ яке аз паёнбарон фарқ намегузорем ва ҳар чи аз ҷониби парвардигор аст гаравида ва таслими фармони ӯ ҳастем خلاصه صفتی دوستی کردن و سخن گفتن بر حقیقتشان برای پروردگار ثابت و حق می باشند و ما به این صفت ها ایمان داریم و همچنین به فرشتگان گرامی و با تمام پیامبران و کتاب های آسمانی تصدیق و اقرار می نماییم و در حقیقت همه پیامبران بر جاده حق و هدایت بدند